ассалому алайкум. Шабакаи голос мигранта мебошад. Бародарони азиз, ман имрӯз тасмим гирифтам ки шуморо бо як чанд хабарҳои бисёр муҳим ки кӯтоҳ ҳастанд ва як чандто ҳастанд ки ҳамаи онҳо барои шумо бисёр заруранд ва лозимӣ ҳастанд. хостам ки имрӯз шуморо бо ҳамин хабарҳо огоҳ месозам ва аз шумо хоҳиш мекунам ки то охир наворро тамошо кунед, чунки ҳамаи ин хабарҳо барои ҳамаи шумо зарур ҳастанд ва ҳатмӣ ҳастанд. мегузарем ба хабари якум ки ман барои шумо мехоҳам бирасонам. хуб, гӯш кунед. дӯстони азиз, ин рақамҳое ки дар навор мебинед, ин яке аз дӯстони беҳтарини мо мебошад ки тӯли чанд сол мешавад ба хизматрасонии муҳоҷирон машғул аст, яъне онҳоро ба сарҳади Украина ва сарҳади Қазоқистон бурда мебиёрад ва ҳатто онҳое ки ҳуҷҷатҳояшон вайрона асту метарсанд ки дар сарҳад ба онҳо ягон мушкилӣ мешавад, ҳатто онҳоро низ бе ягон мушкилӣ соқу саломат бурда мебиёрад. ман ин нафарро хуб мешиносам аз хурдӣ. шуморо низ тавсия медиҳам ки бо ин кас сару кор намоед, яъне агар шумо ба сарҳад рафтан мехоҳед ва ё ин ки ягон шиносҳои шумо рафтан мехоҳад, ҳатман ба рақамҳои ҳамин бародар занг занед ва шуморо соқу саломат бурда мебиёрад. чӣ тавре ки мебинед беҳтарин мошинҳоро доранд ва ҳамчунин онҳо дар сарҳад бо рӯзҳо сару кор доранд ки ин бисёри мушкилиҳоро осон мекунад. хуб, бародарои муҳоҷир, онҳое ки дар Москва ҳастен, ма шумода маслиҳат метим ки ба ҳамин бародаро занг занен ва шуморо ба сарҳад бурда соқ саломат гаронда мебиёранд. ин бародаро як 7 сол мешавад ки дар ҳамин соҳа сару кор доранд ва ма худам нағз хуб мешиносам бародарора, яъне ки мо чандин сол ҳаста ки ошно ҳастем. ба шумо маслиҳат метим ки ба ҳамин бародар яъне ҳамкорӣ кунен, рақамошда занг бизанен, соқ саломат бурда шуморо мебиёрад. дар думаи Россия як қатор депутатҳо мехоҳанд ки аз ин пас корхонаҳои давлатӣ, яъне юридические лицо дигар ҳақ надошта бошанд ки ҳамин муҳоҷиронро дар худи ҳамун корхонаҳо ба қайд бигиранд, яъне ки регистратсия кунанд. чӣ тавре ки ҳоло бисёри муҳоҷирони мо вақте ки дар ягон ҷо официални кор мекунанд, тариқи шартнома кор мекунанд, онҳо дар ҳамон ҷо регистратсия шудаанд, яъне будубошашон дар ҳамон ҷо ба қайд гирифта шудааст. ҳаминро мехоҳанд ки аз байн бубаранд, ки ҳамаи ин қонунҳои навбанаве ки ҳар рӯз мебароранд барои муҳоҷирони мо як мушкилии калон ба бор меорад. хабари дуюмам ин аст ки барои шумо мегӯям, як сабукӣ мехоҳам ба шумо пешниҳод намоям, яъне ки чӣ тавре худи шумо медонед, рӯзҳо баъди соли нав қариб ки 14 рӯз яъне дам мегиранд, истироҳат мекунанд ва онҳое ки шояд ҳамон регистратсияашон дар 28-29 декабр шояд тамом мешуда бошад ва онҳое ки шояд мехоҳанд регистратсияашонро вай кунанд, муҳлаташро дароз кунанд дар саҳнаҳои 10 январ, 5 январ, ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки барои шумо шояд мушкилиҳои зиёд ба бор биёяд. ман ҳамаи онҳое ки регистратсияҳояшон дар 25-27 декабр тамом мешавад, он рӯзҳоро интизор набошед. мана аз ҳамин худи ҳамин рӯз сар карда регистратсияҳои худро аз сари нав 3 моҳа муҳлаташро дароз намоед, чунки дар он рӯзҳо шуморо ягон кас ёрдам карда наметавонад ва будубоши шумо ғайриқонунӣ ҳисоб шуда шуморо ҳам ҷарима ва ҳам запрет въезд интизор аст. ба ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки як бор ҳамон регистратсиятонро гирифта бубинед ки агар охири ҳамин моҳ бошад ва ё ин ки аввалҳои моҳи январ бошад, ҳатман аз ҳамин рӯз ё ин ки пагоҳ регистратсияи худро аз нав 3 моҳа дароз намоед ва ҳатман дар ягон ҷойҳое ки яъне чӣ тавре ки русӣ мегӯянд оригинал, яъне ҳақиқӣ мекунанд, албатта ҳамон ҷо намоед. ва хабари сеюм ки барои шумо мехоҳам пешниҳод намоям, чӣ тавре ки дар дигар шабакаҳо тамошо кардед ва ман дар охири ҳамин навор ҳам мемонам, яъне нархҳое ки ҳамин соли оянда нархҳои патент баланд меравад. онҳое ки камтар имконият дошта бошанд, масалан дар Москва нархи патент 4200 рубл мебошад ва соли нав 4500 рубл мешавад. онҳое ки имконият доранд метавонанд 5-6 моҳа пешакӣ пардохт кунанд, чекашро бигиранд, яъне ки то моҳҳои март, апрел, май мехоҳанд агар то ҳамон моҳҳо
хоҳиши дар Москва истодан дошта бошанд, метавонанд то ҳамон муҳлатҳо пешакӣ пардохт намоянд ва дар соли оянда, дар соли 2018 ки патент 4500 рубл шид, барои онҳо яъне чӣ тавре бо рус мегӯянд доплачиват кардан ҳатмӣ нест, яъне ҳамон 4200 рубл ҳисобида мешавад моҳҳои март бошад, чӣ феврал бошад, чӣ апрел, май, то кадом моҳе ки худи шумо агар имконияти пешпардохт кардан дошта бошед. Ин як пешниҳоди ман барои шумо ҳаст. Метавонед ҳамин тариқ яъне камтарак эконом кунед пулҳои худро. Хуб, масъалаи дигар ин аст ки бинобар сабаби дар пеш будани дута маъракаи бузург дар Русия, яъне яке интихоботи президентӣ ва дигаре гузаронидани чемпионати ҷаҳон оид ба футбол, чӣ тавре ки ҳамаи шумо медонед, як чанд моҳ пеш Кубок Конфедератсия 2017 гузашт ва ҳаминчунин қонун бароварданд ки касе ки аз мин кишварҳои бегона ба Русия медарояд, ҳатман ҳамон рӯз бояд худро регистратсия кунад. Ҳолон ки мо шаҳрвандони Тоҷикистон ҳақ дорем ки то 15 рӯз яъне худро ба қайд нагирем ҳам ҳеҷ гап надорад, яъне регистратсия накунем ҳам ҳеҷ гап надорад. Вале шумо ба умеди ин қоида набошед. Аз 2018 чунин дар назар ҳаст ки ҳар шаҳрванде ки ба Русия мебиёяд, худи ҳамон рӯз бояд худро ба қайд гузорад. Шумо ҳаминро дар назар гиред ва кадоме ки дар оянда ягон шиносҳоятон аз Тоҷикистон мебиёяд ё ки намедонам, ҳоло шумо шояд баъзеҳо маро аз Тоҷикистон тамошо мекунанд ё ки шумо мебиёед дар 2018, ҳатман пеш аз омаданатон аниқ кунед ягон нафаронеро ки ба ҳамин регистратсия ё ба ҳамин корҳо сару кор доранд ва ҳама чӣ тайёр бошад. Шумо ҳамин ки омадед, ҳамон рӯз ҳуҷҷатҳоятонро барои регистратсия кардан супоред. Чунки агар шумо дер мекунед, дар натиҷа шуморо ба вайронкунии ҳуқуқҳои маъмурӣ яъне айбдор мекунанд ва ҳам ҷарима ва ҳам хориҷ кардан аз Русия ва Тоҷикистон дар ин ҳолат шуморо интизор аст. Барои ҳамин кӯшиш кунед ки ба ҳамин чунин қонунвайронкуниҳо роҳ надиҳед. Бародарони азиз, бародарони азиз, ҳатман дар шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед ва агар шумо обуна бошед, ҳатман ҳамон зангуларо фаъол созед барои он ки ҳар хабарҳои муҳим ва заруре ки аз шабакаи Голос Мигранта пахш карда мешавад, ана ҳамон зангула шуморо огоҳ месозад ки дар шабакаи Голос Мигранта хабари нав паҳн гардид, аввалин шуда тамошо кунед ва шумо аввалин шуда хабарҳои моро тамошо хоҳед кард. ҳамакнун шумо метавонед тамошо кунед нархи патентро дар ҳамаи шаҳрҳои Русия ки дар соли 2018 яъне тағйир ёфтанд. Ҳоло ман мегузорам ва шумо тамошо кунед, бубинед, яъне огоҳ бошед ки дар баъзе шаҳрҳо баланд шуд, дар баъзе шаҳрҳо ягон каме ҳам бошад арзон шуд. Марҳамат, тамошо кунед.